молҳои истеҳсоли Ӯзбекистон дар як соли ахир дар бозорҳои Тоҷикистон бо маҳсулоти чинӣ ва туркӣ вориди рақобат шудааст. Ин маҳсулот аз либосу поясол ва таҷҳизоти техникӣ иборат аст. Шуморе аз соҳибкорон мегӯянд, мардум барои нархи арзонаш ба молҳои тавлиди Ӯзбекистон бартарӣ медиҳанд, вале дар ҷомеа ин нигарониҳо низ вуҷуд дорад, ки додугирифт бо Ӯзбекистон дар сатҳи баробар нест. Коршиносон мегӯянд, бояд тоҷирони тоҷик низ ба молҳои худ дар он кишвар ҷойи по ёбанд. Соҳибкорони тоҷик ба Ӯзбекистон асосан семент мебаранд. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Бино ба иттилои расмии мизони тоболоти молу коло байни Тоҷикистону Ӯзбекистон дар соли 2018 ду баробар афзудааст. Тоҷири бозори Корвони Душанбе ним сол боз масири воридоти молро тағйир додааст. Қаблан ӯ аз Чин ва Қирғизистон мол меовард. Акнун бештар ба Ӯзбекистон меравад. Ӯ ба фурӯши куртаву болушҳои занона машғул аст ва мегӯяд, ин роҳ камхарҷ аст. Дар муқоиса ба хитоби ба Қирғизистон беҳтар аст. Ҳам роҳкиро арзон аст ва ҳам дар муддати кӯтоҳ борро ба кишвар мерасонем. ба Чин ва кишварҳои дигар дар муддати як ҳафта ё 10 рӯз рафта меоем. Ба Ӯзбекистон дар 2 ё 3 рӯз нархи бор ҳам дар ниҳоят арзон мешавад, нақл кард. Соҳибкорони тоҷик мегӯянд, аксаран ҳангоми ворид кардани мол ба Чину Туркия ва Қирғизистон ба мушкил рӯбарӯ мешуданд. Ба далелҳои мухталиф молҳои воридоти онҳо дар роҳ банд мемонд ва тоҷирон ҳафтаву моҳҳо дар дохили кишвар моли тиҷоратиро интизор мемонданд. Дар бозори Корвон ба фурӯши либоси мардона машғул аст, ки барои онҳое, ки бештар аз сифати баланди либос таваҷҷӯҳ доданд, ӯ моли истеҳсоли Туркияро пешниҳод намекунанд. ва дар баробари ин шиму костюм, ки Ӯзбекистон ҳам дорад, ки ба гуфтаи мардум бештар барои нархи дастрасу арзонаш харидорӣ зиёд пайдо кардааст. Бозорҳои Тоҷикистонро маъмулан молу колои истеҳсоли Чину Туркия пур кардааст. Аммо таи чанд соли ахир дар баробари Чин дар бозори молу колои кишвар, молҳои истеҳсолии Қирғизистон ҳам бо нархи нисбатан дастрас харидории худро дорад. Ба гуфтаи соҳибкорон, ба молу колои истеҳсолии Ӯзбекистон, ки ҳудудан як соли ахир бозорҳои Тоҷикистонро пур кардааст, рӯзҳои аввал харидорон чандон таваҷҷӯҳ намекарданд. барои тоҷирии либоси занона мегӯянд, вақте мегуфтем моли истеҳсолии Ӯзбекистон аст, аҳамият намедоданд. Баъд сифаташро диданд, назарашон тағйирот ёфт. ҳозир мушкил нест, мехаранд. Да, мушкил нест, бародарон, но вале мо бояд худамон либос барорем ва ба дигар Ӯзбекистон бурда фурӯшем ин либосҳоро. Набояд, ки мо рафта аз Ӯзбекистон биёрем. Мо бояд дар